Фарзанди ман синдром Даун дорад. Нағз мешинад дар дарсҳо, хушрӯ дарс мекунад. Хеле хурсанд мешавам, ки кӯдаки ман пешрафт кардааст. У меня два четвертых класса, и в этих классах учатся особенные дети с синдромом Дауна, аутизмом. На сегодняшний день эти дети научились читать, писать, считать. Абдураҳмон чӣ қадар мусиқӣ нағз мебинад, расмкаширо нағз мебинад. Мо мегӯем, ки Абдураҳмонҷон, биё, дарсоя кунем, ҳозир парк меравем ё оббозӣ меравем, дарсоя гирифта, тез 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 менависад. В нашей школе более 10 лет, как открылся инклюзивный класс для особенных детей. Обучение совместное, наверное, учит наших детей равноправию, вот именно равноправию отношений. Абдураҳмонҷон ҳарфҳоро медонад, гапзанишам пурра шудааст. Динозавр гуфт. Хеле дӯстони бисёр дорад. Ҳамсолонаш ҳама вақт ҳурмат мекунанд, ёрӣ мерасонанд. Ман хеле дӯст медорам Абдураҳмонҷон. Ҳар яки мо тавоно.